барои соли 2025 ки аз сӯи парлумон қабул шуд. хоб умедвор ҳастам ки дуруст фаҳмидем аз сабаби боло рафтани нархи нишондиҳанда. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. баъди соли нав чӣ тағйиротҳои нав мешавад, нархи чӣ боло меравад, дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. дар видео лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. нафарҳое ки мехоҳед шахсан бо худи ман ҳам суҳбат бишед ва онлайн консултатсия бигиред, рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран мебирояд, бинависед, суҳбат мекунем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон боло меравад. маблағи хидмати ҳарбӣ ва ҷаримаҳо низ зиёд карда мешавад. яъне ки баъди соли нав ҳамасола ба назар мерасад ки нархи нишондиҳанда 1 сомон ё 2 сомон боло меравад ва дар ҳолати боло рафтани нархи нишондиҳанда тамоми ҷаримаҳо ва дигар хизматрасониҳое ки бо тариқи бонкӣ мебошанд нархҳошон боло бурда мешавад. аз 1 январи соли 2025 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ки маблағи пардохти ҷарима, боҷу андоз, кӯмакпулиҳо ва дигар пардохтҳо ба он вобаста аст 3 сомонӣ зиёд мешавад. айни ҳол як нишондиҳанда 72 сомон мебошад ва баъди соли нав аллакай як нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 75 сомон мешавад. дар ин бора дар матни қонуни бюҷети давлатии Тоҷикистон барои соли 2025 ки аз сӯи парлумон қабул шуд зикр карда мешавад. нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар бюҷет бо назардошти сатҳи таваррум ки барои соли мувофиқ пешбинӣ шудааст муқаррар карда мешавад. ва инчунин чхеле ки мо гуфтем, аз ҷумла ҳаҷми маблағ барои адои хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол 54 000 сомона дар бар мегирад ва шурӯъ карда аз соли 2025 нафарҳое ки мехоҳанд хизмати алтернативӣ анҷом диҳанд 56 250 сомона дар бар мегирад. яъне бо пардохт кардани ин маблағ дар муддати 1 моҳ шаҳрванд метавонад ки ваини билет дастрас мекунад. аз ҷумла сиёҳшиша кардани мошинҳо низ нарху навошон боло меравад. маблағи сиёҳ кардани шишаи мошинҳо низ боло меравад. масалан, соҳибони мошинҳои истеҳсолашон то 31 декабри соли 2004 соли оянда 4875 сомонӣ пардохт мекунанд. яъне мошинҳое ки то соли 2004 мебошанд 4875 сомонӣ нархи танировкашон мешавад ва мошинҳое ки аз соли 2004 боло мебошанд, мисол дар соли 2025 баробар мешавад ба 6300 сомон нархи танировка карданшон. хоб умедвор ҳастам ки дуруст фаҳмидем аз сабаби боло рафтани нархи нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон якбора чандин чизое ки тағйирот ба нархҳошон мешавад хостем ба маълумоти шумо бирасонем. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон бирен, рақамҳошон рӯи экран да мебироянд, одамои боваринокай ва аз граница ба дили пир мегзаронанд. як нафар нависонда: ассалому алайкум ака, хизмат буд шид тирамоҳӣ ё ин ки не? бале, тақрибан 10 рӯз зиёд шудагие ки нақшаи даъват ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расидагие. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум бародаро, номерои ҳамин аккара кӣ медона бинависад? бародари азиз, мо дар аввали видеоҳомон номери консултатсияе ки мегӯем ба худмон тааллуқ дорад, оиди савол-ҷавоб метавонем ки дар ҳамуҷа бинависем, суҳбат бикунем. Холиқова нависонда: салом акаи Сорбон, одаме депорт шудагӣ бошад, на аз Москва чӣ гап мешавад? вақте ки шумо депортатсия шудагиен ва аз Россия берун намебироен, мушкилӣ ва минусаш ҳамин мебошад ки вақти дуюмбора шуморо дастгир кардан, ҳамон муҳлати запрет кардара метавонанд ки бо як баробари дигар зиёдтар бикунанд. Анвар нависонда: ассалому алайкум ака, номон 4 нида биромадай, бояд Тоҷикистон рафтан дар кор. вақте ки номтон 4 нида биромад, албатта ки граница перескат кунед, мисол буброен аз Россия ва то ҳамун 5 феврал шумо метавонед ки аз сари нав вориди Россия бишен ва тамоми ҳуҷҷатгузориҳои худтонро аз сари нав қоидавӣ бикунед ва болои сари шумо ягон мушкилӣ намебиёяд. баъдан як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, патент аннулировать шавад, чӣ маъне дорад? аннулировать шудани патент мушкилиш ҳамин мебошад бародарҷон ки то муддати 1 сола дигар шумо наметавонед ки ҳуҷҷат биспоред барои гирифтани патент. муҳаммад нависонда: акама студентский билет дорам, номон дар чорни ҳастай, возвращение гирам равам Тоҷикистон, депорт мекунанд,
вале вақте ки шумо агар возвращение народино бигирем бин албатта ки депортатсия мекунад. як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. Яка писар ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад ё ин ки не бародари азиз озод мебошем. Ашуруф Далер нависондаи ассалому алайкум бародар. Дар омадани таможни Союз ягон хабар аст пешравӣ. Бародари азиз дар бораи таможни Союз дар омадан мо видео карда будем ва гуфтем ки ин гап асос надора ҳозир, яъне гапҳои мардумиай. Дар ин бора ягон ҷаласа шидагӣ нест, ягон қарор ё қонун қабул шидагӣ нест. хоб тамошобинони азиз ва гиромии қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.